Радноҷон ёко ягон бор худ фаҳмидагие ки ҷиянат гуфта бошад амакӣ ёки тағоӣ ҷурама амакиш ёки тағоиш ай Россия телефон роҷ карда ёки планшет роҷ карда ёсчо гуфтамон ки ҳамун телефон планшет мо роҷ кардагим яки магазини Realfon ва чихар мебинед дӯстони азиз ин инҷа дайна телефон планшет ҳама чизо ро заказ кардаган ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон доставка дорем худат мисол омада бутони магазин мебиёй агар ки омада натони мисол ба WhatsApp муроҷиат мекунӣ ин телефончакҳое ки дар ин магазин ҳозир ҳаст любоча вибр мекунӣ худо хоҳад ба Тоҷикистон доставка мекунед ба самолёт дар байни ай 2 рӯз то 3-4 рӯза меравад мерасад так что бемол муроҷиат кардан мумкин магазини Realfon фақат чизои реальниро пешниҳод мекунад яки ҳақиқиро барои муроҷиат кардан рақамҳо дар рӯи экран ҳамин рақамҳо муроҷиат кардан мумкин аст ва если агар хушид натия ки номероро бигирӣ дар контакт сахна ки WhatsApp нависӣ просто дар комментарий ман WhatsApp навис ман дар промоутчико мекунам номерои WhatsApp дар диск масалан директ роҳӣ мекунам так бемаҳол менависӣ и ҳамсуҳбат мешавем хитояти ёд ки то вохӯри дигар